Салом, тамошобинон. Ина мо имрӯз ай кор омадем, соат где-то биста кам шаш деста буд. Рости гап, ягон кор ма успеть намекардам. Ҳамин единственный фикр дар сарам омад, ки шакароб кунам. Бовар мекунед, беҳад монда шудагӣ будам. Имрӯз чӯта сахт ташна мондум. Баъд беҳаракат шудам. Омадам, сразу шома хондума, фатир кардам. Шакароб кардем. Бовар кунед, беҳад ҳамин вақте гишнагӣ шакароб, ҳами махсусан хӯрокҳои миллӣ бамаззае, вақте ки, мисол, чӣ қадар сахт гишна мемонӣ. Намедонам, ака, дар назари худам онқа бамазза омад, ки ҳамин тоҷикӣ, настоящий тоҷикӣ кардем да. Вақте ай кор меои, монда шудагӣ, чӣ хеле мефорад, як чиз тайёр боша, бигирӣ, сразу бихӯрӣ. А вақте меоӣ, монда шудагӣ, бо худат мекунӣ, сарусима, сарусима, дигар намедонӣ, вай шур меояд, хом меояд. Дигар единственный ҳамин фикр шакароб дар сарам омад, шакароб кардам. Инам хел, тамошобинон. Ҷа мумкин саволо шавад, ки чиба вай намекунад, дастархонша вай намекунад, снимать намекунад. Ай сабабе ки кор мерам, меём, дигар успеть намекунам. Чанд қай успеть мекунам, ҳамира снимать мекунам, ҳада ҳада мехӯранд. А рӯзои выходной бошам, баъд пухтупаз мекунам, уборка мекунам, тайёрӣ мебинам, ҳамаша навор мекунам, мепартом. Комментарияда навистиам бисёр одамо, ки апа, дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунӣ, дар бораи худат нақл кун камтар. Насиб, навори ояндада полный нақл мекунам. Насиб карда боша, саргузашт ман нақл мекунам то духтаро. Ҳатман подписаться кунед, тамошо кунед то охири наворо. Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. O akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusuma var ölürüm. Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusum olur ölürüm. 100 бор бародар бародар гуфтему, як боракам хоҳар нагуфтем. О садқаи номи зебои хоҳаро шавам, ки ягона шахсе баъди вафоти модар ба дил оромиш метаву бӯи модар ба машомат мераса, и хоҳарай. Хоҳаре ки мисли модар ғамхору меҳрубону дилсӯзай, хоҳаре ки мисли модар хӯрокҳои болаззат тайёр мекунад, хоҳаре ки ҳар гоҳ ба чеҳраш назар мекунӣ, чеҳраи ширини модар пеши назарат меояд, хоҳаре ки вақте ки бемор мешавӣ, аз шаб то саҳар болои сарат мешинаву дуо мекунад, то ки тезтарак шифо биёвӣ. Хо ҷоном фидои тамоми хоҳарҳои рӯи дунё. Ҳо мегӯм, ба дил шамъи фурӯзони хоҳарҷон, мадору меҳвари ҷони хоҳарҷон, зи дунёи вафоят сарфарозам ман, ба қалбам чархи гардони хоҳарҷон. Худованд ҳамеша хоҳарҳои рӯи дунё хушбахт бошанд, хушбахт. Гирад хумори модарам, гоҳе биё эй хоҳарам, зорам ба меҳри модарӣ, бошӣ ба ҷои модарам.